дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар Данғара бемористони нав ифтитоҳ гардид. Ромиш Салимов дар Данғара буғи симурғ сохт. Насби пояи 70 метрии парчам дар Данғара. довари тоҷик ба Олимпиадаи Токио 2020 даъват шуд. Путин ба Байден сипос гуфт. Қирғизистонро мавҷи сеюми коронавирус фаро гирифт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Данғара бемористони навро ифтитоҳ намуданд. бинобар иттилои котиботи президенти мамлакат, бемористони касалиҳои сироятӣ чун иншооти ҷашнӣ буда он аз 5 ошона иборат аст. Манба меафзояд, ин муассисаи табобатӣ барои 200 бемор пешбинӣ шуда дар мавриди табобати маризон бо тамоми шарту шароит бунёд гардидааст. ошонаи якуми беморхона 18 ҳуҷраи корӣ дошта, дар он шӯъбаи қабул, ҳуҷраҳои функсионалӣ, шӯъбаҳои эҳёгарӣ, ҷарроҳӣ ва паразитологӣ ҷойгир мебошанд. дар ошонаи дуюм 19 ҳуҷраи корию ташхисӣ, шӯъбаҳои табобатии кӯдакона ки бо дастгоҳу таҷҳизоти пешрафтаи тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд бунёд шудааст. таъкид мешавад дар хабари котиботи президент. гуфта мешавад, роҳбари давлат зимни ифтитоҳи ин беморхона аз табибон даъват намуданд ки ҳангоми табобати беморон бо онҳо хушмуомила бошанд. дар деҳаи баҳори деҳоти оқсуи ноҳияи Данғара бо ҳузури президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буғи фарҳангӣ фароғатии симурғ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. буғи фарҳангӣ фароғатии симурғ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Салимов Ромиш дар масоҳати 7 гектар бунёд гардидааст. хабар медиҳад котиботи президенти мамлакат. ба иттилои манбаъ, дар ҳудуди буғи фарҳангӣ фароғатӣ 2 майдончаи варзишӣ барои футбол, волейбол, нуқтаҳои махсус барои теннис, майдончаи бозии кӯдакон ва наврасон, маркази ҷавонон, қаҳвахона, ошхона бо 60 ҷойи нишаст, ҳавзҳои шиноварию моҳипарварӣ бунёд гардида, барои кӯдакон 12 аттраксиони замонавӣ насб шудааст. барои хӯрамгардонии боғ 11 000 бех ниҳоли нодири сояафкону ороишӣ ва гулу буттаҳо шинонида шуда, ҳудуди онро 18 фаввораи хурду бузург ки бо шаклу услуби хоси меъморӣ бунёд шудааст, зебу зинат ва шаҳомати бузург мебахшад. ҳамчунин дар дохили боғ композитсияҳои бадиӣ ҳайкалҳои палангу уштур, гавазну оҳу, санҷобак, капк, товус ва дигар ҳайвоноту паррандагон насб карда шудааст. муҷассамаи қаҳрамонони филмҳои тасвирии кӯдакона, кӯзаву хумҳои сафолини бо гулу буттаҳои нодир оро ёфта, ба ҳусни боғ зебогии дучанд зан намудааст, омадааст дар иттилоия. таъкид шудааст ки баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншоот 60 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин гаштанд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди чунин иншооти фарҳангиро дар доираи ҷашнҳои миллӣ тӯҳфаи арзанда ва намунаи ибрат номида, масъулонро барои нигоҳбини он вазифадор сохтанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Данғара майдони парчами давлатиро мавриди истифода қарор доданд. тибқи иттилои котиботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, масоҳати умумии майдони парчам 3 гектар буда, он аз ҷониби соҳибкорони ноҳия бунёд ёфтааст. баландии сутунпояи парчами давлатии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара 70, дарозии матои он 18 ва паҳноияш бошад 9 метрро ташкил медиҳад, тавзеҳ додааст манбаъ. роҳравҳои ҳудуди майдони парчам дар масофаи беш аз 6500 метри мураббаъ сафолакпӯш карда шуда, дар он 86 чароғи равшандиҳанда насб гардида, барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонон ва сайёҳон курсиҳои нишаст гузошта шудааст. котиботи президенти мамлакат афзуд, бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари ҷавонону наврасон ба варзиш ва солимгардонӣ дар ин ҷо майдончаи бозии футбол ва бозии кӯдакона сохта шудааст, ки масоҳати майдончаи варзишӣ 800 ва бозии кӯдакон 500 метри мураббаъро дар бар мегирад. ба хотири мунтазам об мондани ниҳолҳо ва гулубуттаҳои ороишӣ, хатҳои об, обанбори захиравӣ дар ҳаҷми 50 метри мукааб ва 3 адад насоси обкашӣ насб гардидааст. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баробари ифтитоҳи иншооти мазкур таъкид намуданд ки дар маркази ноҳияи Данғара қомат афрохтани парчами давлатӣ нишони олии гиромӣ дошт ва арҷгузорӣ ба арзишҳои волои давлатдорӣ буда, барои боз ҳам баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ ва ҳисси ватандӯстию ватанпарастии насли ҷавон ва дар маҷмӯъ кулли сокинони ноҳия нақши муҳим мебозад.
даъвати мутахассиси тоҷик барои доварии сабқати олимпии бокс бори аввал аст. довари дараҷаи байналмилалӣ дар риштаи бокс аз Тоҷикистон Мансур Муҳиддинов мусобиқоти боксро дар бозиҳои Олимпии Токио 2020 ҳакамӣ мекунад, иттилоъ медиҳад Кумитаи миллии олимпӣ. ба иттилои кумита, ин рӯйдод бори аввал дар таърихи бокси кишвар аст. манбаъ афзуд ки Муҳиддинов аз ҷониби гурӯҳи махсуси Кумитаи байналмилалии олимпӣ оид ба бокс ба мусобиқаҳои интихобии олимпии Африқо ва Аврупо даъват шуда маҳорати баланди ҳакамӣ нишон дод ва дар баробари 36 нафар ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 даъват гардид. ба гуфтаи Мансур Муҳиддинов, аз кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил 5 нафар ба Олимпиада даъват шуданд ки инҳо доварон аз Русия, Украина, Озарбойҷон, Қазоқистон ва Тоҷикистон мебошанд. президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ба президенти Амрико Ҷо Байден барои ташаббуси баргузории мулоқот дар Женева ташаккур гуфт. дар оғози музокирот Путин изҳори умедворӣ кард ки дидору мулоқоти онҳо самаранок хоҳад буд. ҳамзамон ҳамтои амрикои ӯ Ҷо Байден низ мулоқоти рӯбарӯ бо Путинро муфид арзёбӣ кард. мо кӯшиш мекунем бо Федератсияи Русия муайян кунем ки дар кадом масъалаҳои манфиати муштарак дорем, афзудааст Байден. ҷумҳурии Қирғизистон дар гирдоби мавҷи сеюми коронавирус қарор дорад. дар ин бора муовини вазири тандурустӣ ва рушди иҷтимоӣ Ҷалолиддин Раҳматуллоев зимни брифинг хабар дод. аввали пандемия ду мавҷи сироити коронавирус ба амал омадааст дар моҳҳои июл ва ноябри соли 2020 ва имрӯз мутаассифона мавҷи сеюм мавҷуд аст, таъкид дошт ӯ. ба гуфтаи Раҳматуллоев, афзоиши шумораи гирифторони COVID-19 дар ҷумҳурӣ аз моҳи апрел мушоҳида мешавад. таи чанд рӯзи охир дар Бишкек ва Ӯш ҳолатҳои зиёди коронавирус ба қайд гирифта шуданд. муовини вазир таъкид кард ки ҳолу сатҳи беморӣ дар пойтахт аз нишондиҳандаҳои миллӣ 3,6 маротиба зиёдтар аст. Раҳматуллоев аз шаҳрвандони кишвар даъват кард ки чораҳои бехатарӣ аз қаблан пӯшидани ниқоб, истифода аз антисептикҳо, худдорӣ намудан аз иштирок дар чорабиниҳои оммавиро қатъиян риоя намоянд. сомиёни азиз, бо умеди тансиятиву хонабодии ҳар яки шумо худоҳафизӣ мекунем. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.